Салом дӯстон ва боз як расширение дига барои пулкоркунӣ. Силка барои скачат кардани расширение дар поёни видео мешавад. Ва ин расширение вақте установка кардем ва шумо хеле сайтҳо дар омадасен, шумо дар реклама нишон медиҳад. Вақте реклама нишон дод, ай худаш ба таври автоматик пулкор мекунад ҳамин расширение. ай наҳози ман сайтҳо дар медорам, реклама нишон мета, шумо дар нишон метам ки чӣ хел ҳамин расширение кор мекунад. ва биёд то реклама пайдо шидан дар инҷа мебинем ки кане чӣ хел расширение ҳастай. Инҷа рекламаи компания нависага ва ти зерни паб, ютуб, инҷа баннерҳо ҳастай. ва дар инҷа реклама дар тело метавонанд ки реклама ихчонон добавид кунанд дар ҳамин ба воситаи ҳамин расширение ва реклама нишон медиҳанд. ва инҷа барои пулкоркунҳо ҳастай. Вақте ки мо мехоҳем пулкор кунем, дар инҷа мо метавонем ба воситаи рекламаҳое ки дар ҳамин сайт нишон медиҳад, мо пулкор мекунем. инҷа нависагиай. инҷа начал зарабатывата интихоб мекунем ва дар инҷа нависагиай ки агар шумо бихоҳед ки реклама бисёртар шумо дар нишон буда, шумо настройка намедироед, ном, фамилия дар таражидинтона менависед ва расширение дар ҳамин програм дар браузерҳои Google Chrome, Yandex, Firefox ва Opera кор мекунад. шумо инро установид мекунед кадом браузере ки шумо дар ҳастай ва пулкор мекунед. ва чӣ хел расширение кор мекунад гуфтагиай. ва дар инҷа гуфтагиай ки реклама нишон медиҳад ва дар рекламаҳо инҷа значокҳошон ҳастай ва ина секундошон ва ҳозир ягон реклама шид, баъд ман шуморо нишон медиҳам ки чӣ хел ҳамин расширение кор мекунад. инҷа чанд қадар пул кор кардагиай ва инҷа нишон додагиай таймер заруратак на просмотр тизов 001 мисол без таймер ҳамаи ҳамин дар инҷа нависагиай. ва вақте ки переход дар сайт мекунӣ чанд сум кор мекунӣ, ҳамааш нависагиай. Инҷа мехонед баъд мебинед. статика бошад заробат ва дар инҷа нишон додагиай ки шумо чанд қадар реклама тамом шуд кардагӣ. Ин ман 139 реклама тамом шуд кардагим ва переход дар сайт 48 сайда даромадагӣ тамом шуд. Ай 139 та просто ман дар реклама нишон додагиай, не ки ман дар сайт даромадагӣ нестам. ва на заробат нависево 5 рубл 00 копейка нёш. 5 рубл ман кор кардагим. ва ин реферал яки маса, ман як реферал дорам. Ай реферал бошад 2 рубл 20 копейк кор кардагим. Яъне шумо дӯстотон роҳӣ мекунед ҳамин силкара, вақти ваё регистратсия кардан бо шумо дополнительный пул кор мекунед. ва дар инҷа 5 то 5 каса 5 реферала метавонед ки пул кор кунед. Яъне мисол шумо роҳӣ мекунед бо дӯстон, ягон дӯсти дигатон дар роҳӣ менавад, хеле то 5 каса шумо пул кор мекунед. Ай регистратсия кардагӣ ва ё ай пули кор кардагишон. ва дар инҷа статистика системаро нишон додагиай ва инҷа пользователи ҳамагӣ 839464 одам ҳастай ва дар як сутка 348 та регистратсия кардагиай ва ҳозир кор кардасан 2611 та. ва дар як сутка ина реклама нишон медиҳад 228549 та ва переход 12264 та. хай ба дар инҷа нишон додагиай ки чанд қадар реклама нишон медиҳад. ва пополнение инҷа пополнита зер мекунем. дар инҷа метавонем мо дар ҳамин баланс мо пул бигузаронем. агар шумо сайтона реклама кардаем бошед, ин хел реклама нишон медиҳад. ва ба воситаи Payeer, картаи Visa, Mir, WebMoney ва Kiwi, YouMoney ва дигар кашлокҳое ҳастанд. ба воситаи ҳамин кашлокҳо метавонед пул бигузаронед дар баланстон. баъд вақте ки мисол дар баланстон пул мегузаронед, инҷа бонус дорад 3% при пополнении от 500 рублей, яъне ки 3% арзонтар мешавад. 3% арзонтар, мисол 1000 рубл гузаронед 5%, ҳамин 5000-ош 7%, 10000-ош 10% арзонтар мешавад барои шумо.
ва вақте ки пултона кор карда вивестиро интихоб мекунед ва ина дар баланси ма 5 рубл 05 копейка ва дар реклами счёт минималкаш 1 рубл, яъне 1 рубл кор кардам ва метавонам пулма бигирам ва дар киви боша 15 рубл, паерда боша 1 рубл, вебманида боша 0.02 сент, яъне 2 сента. аз заработа ки интихоб мекунем дар инҷа ҳамин расширениро установка мекунем, хай баъд расширени мо дар реклама нишон ва ина мо дар реклама нишон дод, мегӯяд ки дар ҳамин окиро зер кунед ва шумо тамошо кунед пул кор мекунед. ва ина окиро зер мекунем ва ина 4-5 мо метавонем ҳатто нигаҳ накунем, дар ин сайтам бошем, кори худмона кардан мегирем ва ин пул дар баланси мо мегузарад. ва ина пул ки гузашт сайта метавонем маҳкам кунем ё ки метавонем хонем исмиш ихтиёр дахл монад. ва дар инҷа боз заданиё ҳастад, заданиё барои ютуб ҳастад, просмотр мекунед, ина 0.21 копейк кор мекунед дар 15 секунд видео тамошо кардан ва инҷа видеоро тамошо мекунед, бо дополнительный пул кор кардан мегиред. инҷа реферал ҳастад, реферал ина баш реферални ссилка барои рекламодател, вақте ки мисоли ссилкаро рӯй кардӣ, рекламодател барои пул реклама арзонтар мешавад дар ҳамин сайт партофтанаш. ва агар шумо бихоҳед ки кор кардан ссилкаро копировать мекунед, дӯстотонро рӯй мекунед ва вақте ки мисол ва ё кор кардан ай пули коркардагӣ ва ё бо шумо ягон сумми дигар кор мекунед. ин омада бо ҳамихе реклама нишон окиро зер мекунем ва мо бо ҳамихе дарсмона давом метавонем ва дар онҷо пул кор мекунад худаш. ва инҷа нишон додагӣ ки поделиться мекунед дӯстотонро дар соцсетҳо ва шумо пулкоркарднитон бисёртар мешавад. ва ин пулкоркарди сайта маҳкам мекунем ва количество рефералҳо уровень количество рефералҳо ва ман як реферал дорам ва 10% ай пули коркардагии вай ман кор мекунам ва вақте ки вай дар балансаш пул мегузарад 5% дар баланси манам мегузарад. хеле система дорад ва ин реферали ман. ай помощь инҷа ягон чӣ нофаҳмо бошад, инҷа мехонед, контакт ҳастад, мисол пользовательский соглашение хаҳед, дар бораи ҳамин сайт ҳастад, мехонед, ягон чӣ навистанӣ бошад, менависед, саволотонро ҷавоб медиҳам. ва инҷа новости ҳастад, хабарҳо, дар инҷа хабарҳои наве ки дар бораи ҳамин сайт ҳастад, дар инҷа мепартоянаш ва инҷа ҳозир гуфтагӣ ки выплата на юмани временно недоступна, яъне дар кашлоки юмани ай 17 октябри 2023 соати 13:18 қатъ карда шудагӣ дигар яъне намегузарад. ва ин настройка карда бошад, дар настройка медоред, инҷа шумо мисол ном, фамилия, дата ражденитонро менависед, сохранить мекунед, инҷа аватар ягон сурат бимонад мемонад. намуне ҳамин хелам кор кардан мегирад. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.